зери гумбади ин оромгоҳ домулло пирмуҳаммад маъруф бо Махдуми Санги Кулула бо абад пайваста ки дар 43 соли пеш ҳатто марги ӯ ба пои ҳукуматдорони вақти шӯравӣ ларза андохта буд. ин оромгоҳ дар канори шоҳроҳи Кулоб Душанбе бо исми мазори Махдуми Санги Кулула маъруф аст. Санги Кулула исми рамзии марди фозилу сахӣ ва олими ислом домулло пирмуҳаммад аст ки ба номи зодгоҳи ӯ деҳаи Санги Кулула дар ноҳияи Сарихосор иртибот мегирад. достони зиндагиву марги домулло пирмуҳаммад қиссаҳои нонавиштаест ки ҳанӯз сари суҳбати мардум чарх мезанад. хоса маросими видо бо ин марди фозил дар зимистони соли 1968 тақрибан ба як шӯри мардумӣ табдил шуд ки заъфи сиёсати муштзуронаи низоми шӯравӣ дар баробари эҳтироми уламои исломро собит кард. ҷанозааш ӯ тора одам буд. ӯ тора одам буд. ин тора одам буд. ин як хавф буд, хавф гашт. анаҷур аслан ӯ одам буд. ҳама одам бисёр буд. баъд инҷа раисои колхоз омадан балки ҷанҷол шидан ки ифамад барам ишма мебарам ҷа. тобута буроварда ки нашид 2 рӯз маън шида одамо дига ғавр кардан дар болои ҳамаи чиз 2 рӯз маън кардан. аз ҳар як колхоз 70 80 то 100 та коммунистора мисол холӣ кардан. хелакар бигирем мумкин ки як 4,5 ҳазор коммунист аз вазифа холӣ шид. ва баъди ҷаноза баъд аз он истинтоқ таъқибҳо сар шуд. одамони зиёдеро аз кор холӣ карданд. агар тасодуфан аз пеши роҳи мо агар ягон одам мебиромад, ман ёд дорум, аз мо бероҳа мешуданд, мегрехтанд, намехостанд ки ба мо рӯпарӯ шаванд. он вақтҳо бо мо суҳбат кардан хатарнок буд. иллати хориҷ кардани мансабдорони вақт аз вазифа ва аз сафи ҳизби коммунист ширкат дар маросими видо бо Махдуми Санги Кулула буд. зеро Махдуми Санги Кулула аз олимони ислом буд ва шогирдони зиёдеро дар равияи тасаввуфи нақшбандия таълим медод. сарфи назар аз фишору таъқибу таҳдидҳои сиёсати шӯравӣ дар баробари уламои дин ва афроди мазҳабӣ ҳар рӯз садҳо нафар ниёзманду мариз ва ихлосмандон ба хотири кӯмаку зиёрат ба ҳузури домулло пирмуҳаммад меомаданд. дар дами марги эшон 16 сола будем. ҳамин қадар медонистем ки мегуфтанд ки КГБ-ҳо бузургворро даъват карданд. ҳамин қадар медонистем ки КГБ-ҳо омаданд, маъмурҳо омаданд ва дар давраи шӯравӣ 2 бор ҳазрати қиблагоҳро ба ҳабс гирифта буданд. аввал ки таъқиботҳо сар мешуду як нотинҷиҳову як чиз мешид, ҳоло бубинӣ агар ба шарти шикорчиҳо камоношуна ба ҷо кунанд, агар онҳо ҳамун яроқҳои маънавӣ китобҳошун дигар онҳо яроқ надоштанд, ҳамунҳоро гирифта баъд ба ҷо мекарданд. Махдуми Санги Кулула ва хонаводаи ӯ аз шумори ками хонаводаҳои ашрофони мазҳабии тоҷик буд ки аз дами теғи сиёсати фарҳангкуши низоми шӯравӣ дар Кӯҳистон наҷот бурдаанд. зеро ҳазорон нафар донишмандони ислом, мардуми мазҳабӣ ва аҳли фарҳанги тоҷик зери низоми муштзуронаи шӯравӣ гулаг ё ба дарға ва ё бегуноҳ қатл шудаанд. табиист ин теъдод афрод мухолифи сиёсати бехудоии шӯравӣ буданд ва аммо наметавонистанд ошкоро иқдоми ҷиддӣ рӯи даст бигиранд. вале дар асл фазилату парҳезкории ин теъдод мардуми бо фарҳанги мазҳабӣ миёни мардум нақши муассир дошт ва мардуми зиёд ҳатто коммунистҳо ниҳонӣ ба онҳо пайравӣ мекарданд. онҳо раҳбари ғайрирасмии ақидатии мардум буданд ва ин мояи аслии нигаронии ҳукуматдорони вақти шӯравӣ буд. ва ҳамин ҷаноза аз ин назар рамзӣ буд ки нишон дод ки нуфузи воқеӣ инҷост. нуфузи воқеӣ ва яъне ҳизбияту ё коммунистиву ё ҳукуматӣ будани бисёриҳо фақат як амали корию рамзӣ аст ва гӯё ки ҳамун нирӯ аз он кӯзаи ниҳон берун рехт ва баъд ин низоми шӯравӣ воқеан ба такон омад ки чӣ хел баъд ин ҳама муборизаҳо, баъд ин ҳама саркӯбӣ, баъд ин ҳама таълимоти зидди динӣ мардум ҳанӯз ба як пешвои динӣ чунин арзиш қоиланд. аммо эҳтиром ба бузургии Махдуми Санги Кулула ва дигар уламои исломи тоҷик дар дохили кишвар хатм намешавад. ҳанӯз соли 1984 Бабрак Кормал
раиси ҷумҳури вақти Афғонистон ба мақомоти худ дастур дода буд, ки ба хотири арҷгузорӣ ба шахсияти Махтуми Санги Кулула ба сифати як нобиғаи ислом дар кишвараш масҷиде бунёд ва ба исми ӯ номгузорӣ шавад. و در 30 کیلومتری خلاصه یک مسجد اونجا تعداد گذاشته شد. اولای سال 85 بود. بسیار یک مسجد وسیع و این مسجد به نام مسجد مخصوم سنگ کلوله نامگذاری شد. ихлосмандон дар минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон аз ҷумла дар Кулобу, Ҳисору Душанбе масоҷиде бунёд карда ва бо исми Махтуми Санги Кула ном гузоштаанд. аммо дар мавриди зиндагиномаи ӯ таҳқиқоти кофӣ анҷом нашудааст, ба ҷуз аз як пажӯҳише ки ахиран Ҳотам Асозода дар китоби Пирони кӯҳистони Хатлон анҷом додааст. вале мардуми зиёд дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон Махтуми Санги Кулуларо пири маънавии худ медонанд ва достони зиндагиашро дар зеҳни худ маҳфуз медоранд.